иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон фазои нави сиёсӣ буда, дар таърихи миллати тоҷик саҳифаи наверо боз намуд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳанӯз соли 1992 нақш ва мавқеи иҷлосияро ба сифати рӯйдоди сарнавиштсози миллат муайян намуд, зеро он дар кишвар гардиши куллиеро ба вуҷуд овард. дар иҷлосияи тақдирсози мазкур муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби намояндагони мардумии кишвар ба ҳайси раиси шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон интихоб гардида, ҳамзамон ваколати сардори давлат ба он кас дода шуд. ба уҳдаи сардори давлат таъмини ҳуқуқ ва озодиҳои шаҳрвандон конститутсия ва қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон вогузор гардид. сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат назми ҷомеаро ба вуҷуд оварда, мардумро ба ояндаи дурахшон бовар кунонид. бо шарофати иҷлосияи таърихии 16-уми шӯрои олӣ ба мо халқи тоҷик имконият фароҳам омад, ки баъди ҳазорсолаҳо асолату ҳуввияти миллӣ, таърих ва забону фарҳанг, суннату арзишҳои неки ниёгон, хулоса ҳастии худро ба хотири иҷрои рисолати бисёр пурмасъулият ва пурифтихори миллӣ, эъмори давлати демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявӣ, яъне ҷомеаи навини давлати соҳибихтиёру озодамон ва зиндагии босаодати наслҳои имрӯзу фардо эҳё намоем.